Салом алейкум мардум. Хуш омадед ба сайти мо. Як подписчик савол дод. Чи савол дод ки нашуд ами тен гуфта чи ба ту вақте аки чанд бор назди ма чизоша ба таъмир овардаги ремонт кунӣ ана савол метаҳад ки чи ба ту мечаспонӣ ана мисол мечтамон хела хизмат мекунад а вақте ки мо мисол айрӯи ини корбори ту дидагем ана мисол мечаспонем ай мо кам мерава ну часпондагии худ хизмат мекунад ҳами мақсад ана ки бародарҷон нигоҳ кунем боз мо ба шумо нишон медиҳем ана наконечник ҳами штекерое ки қатъи якума бесимша нишон медиҳем штекерое ки мисол да ҳамиҷо адиват мекунем як дастон қатъи амира қапе тена ана наконечникша метавонӣ ба амбар боз мо нишонтон медиҳем ина мисол амбар қатъи амбарай усканосай фарқ нақадӣ меқапем як лухт мисол роста хуб меҷиқӣ ина медрӯй вақте ки дуромад уже ту гайбат мешавад вақте ки шумо худтон мисол слаби ки мекунен бавай тез месӯзад вақте слаби ток уже ҷиз кардан мегирад ҳамиҷа тез метавонад бисӯзад тентон уже зарал мебинад ва ҳамин наконечникам як кадаш ҳамиҷаш мисол кушодам камтар амбар қатъи ҷиқем амбар қатъи камтар мисол тангтарш кунем бигем ва мисол адиват мекунӣ уже культурни медрӯй ҳамин фаромӯш накунӣ и хела муҳима ва зарура бародарҷон зиндаву сарбаланд бошед касе ки як чизе нофаҳмӣ боша бо ҳатман тамом забра